Вожаҳои айлоқ, ел ва ё девлоқ маънои чарогоҳҳои мавсимиро доранд, ки дар форсии қадим айлоқро ел ва ё девлоқ меномиданд. Шуғнониҳо то ба имрӯз айлоқро бо ҳамон калимаи форсии қадима ел ном мебаранд. Водии Ғунд аз ҷумлаи водиҳои ҳамвортарини ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аст. Мавсими тобистони он сарсабзу хуррам буда, аз гулу гиёҳҳои шифобахш ва растаниҳо бою рангин мегардад. Шароити мусоиди иқлими инҷоӣ барои чарогоҳҳои мавсимӣ мувофиқ аст. Аз ин рӯ дар ин водӣ чарогоҳҳои зиёд мавҷуданд. Чарогоҳҳои Ҷелондӣ дар баландии 3700 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. Субҳидам бо садои рамаи гову гӯсфандон оғоз меёбад. Бомдодон ҳама аз пайи кори ҳаррӯза мегарданд. Ҳар рӯз субҳи барвақт гоҳ аз соати 3 ва 4 занони девлоқ ба сардии ҳаво нигоҳ накарда бо чолокӣ говҳоро медӯшанд. Мо саҳари 45 говро медӯшем ва тахминан то 40 литр шир мешавад. Муддати 2 соат ин корро анҷом медиҳем. Баъд писарам говҳоро ба чарогоҳ мебарад. Мо 68 гӯсола дорем. Дар дӯшидани говҳо ҳам ба мушкилиҳои зиёд дучор мешавем. Баъзе говҳо ба худ наздик шуданро намемонанд. Сабаб ин ки пистони говҳо аз хунукӣ ё аз чангу ғубор мекафад. Аз ин рӯ захмҳои онҳоро баъди дӯшидан бо равғанҳои молиданӣ мулоим мекунем, то ба зудӣ сиҳат шаванд. Шомгоҳон мо 55 говро медӯшем ва 60 литр шир мегирем. Говҳои навзоди мо аллакай гӯсолаҳои 5 рӯза доранд. Ҳамагӣ 4 нафар говдӯш ҳастем. Аз шири навдӯшидагӣ сараввал қаймоқ мебарорем. Ба ғайр аз моли мардум инҷо 8 гови калони шохдори худам дорам. Албатта, кори аввали мо дар дӯшидан шустани пистони говҳо мебошад ва баъд ба дӯшидан шурӯъ мекунем. Баъди анҷоми кори саҳарӣ мардони девлохӣ интизори субҳона мешаванд. Дар дастархони саҳарӣ қаймоқу равған ва панир ҳаст, аммо ширчойро ҳамаи бадахшониён зиёд тановул мекунанд. Махсусан дар девлох бидуни ширчой намешавад. Аксарият низ ба ҷои чой тамоми рӯз ширчой истифода мебаранд. Ширчои бадахшонӣ бо гиёҳҳои шифобахш ва чойи сиёҳ омода карда мешавад, ки ба инсон нерӯи тавони нав мебахшад. Истифодаи равғани зард бошад мувофиқи хоҳиш аст. Дар оташдон аксаран ҳезуми махсуси буттагиро истифода мебаранд, зеро ин гуна ҳезум ҳам зуд месӯзад ва ҳам оҷилона ширчойро меҷӯшонад. Ҳар рӯз мо саҳари барвақт аз хоб бархеста дар аввал ширчой омода мекунем. Баъд аз тайёр кардани ширчой ва тановули он боз барои чӯйпонон чойи сиёҳ низ омода месозем. Ширчой муддати 10 дақиқа омода карда мешавад. Аввал об ҷӯшонда чойи сиёҳ меандозем ва баъди 2-3 дақиқа пас аз ҷӯшидани он намак илова мекунем. Аллакай ширро илова карда муддати 2 дақиқаи дигар меҷӯшонем ва баъдан онро мебардорем. Акнун ширчои мо омода шуд. Сагони чӯпонӣ низ дар гирди рама мисли посбон гашту гузор мекунанд. Маълум шуд, ки аслан посбонони рама дар навбати дигар шикорчӣ ҳам ҳастанд. Сайди шикори сагони чӯпонӣ асосан суғурҳои инҷоӣ мебошанд. Дар ҳамсоягии ели Ҷелондӣ сари роҳ суғурҳо низ аз хоначаи мағоранги хеш берун мешаванд. Аксари вақт суғурҳо ғизои асосии сагони чӯпонӣ мегарданд. Ҳардаме ки рама субҳидам ба чаро мебарояд, суғурҳо безобита мешаванд, зеро хатарро эҳсос мекунанд. Рама ҳам аз роҳ дур рафт. Акнун суғурҳо низ аз хатар дур шуданд ва аз пайи ризқи худ озодона аз лонаҳои хеш берун мешаванд. Дар чарогоҳи Ҷелондӣ рамабони аз ҳама серташвиш ва пурмаъсул Давлатназар Мароджонов аст. Ҳамасола мардуми чорвопарвари ҷамоати Миюшар чорвои хешро ба чарогоҳ мефиристанд ва ҳар як сари моли хешро ба ӯ месупоранд. Давлатназар мегӯяд, ки бар ивази нигоҳубини чорво барояш маблағи кофӣ медиҳанд. Ҳарчанд кори чӯпонӣ Кори ноновар бошад ҳам, аммо масъулияти ҷиддӣ дорад. Ман 30 сол шуд, ки чӯпонӣ мекунам ва ҳамин 30 соли чӯпониам дар чарогоҳ гузаштааст. Касби чӯпонӣ он қадар вазнин нест. Мо саҳарӣ соати 5 аллакай ба чарогоҳ мебароем ва баъди нисфирӯзӣ соати 14 аллакай аз чарогоҳ бармегардем. Дар чарогоҳ мо ду саги чӯпонӣ дорем, ки ҳарду бо моли майда ба чарогоҳ мебароянд. Яке аз пеш меравад ва дигаре аз қафо. Сагони чӯпон чорворо аз гург муҳофизат мекунанд. Сагҳоро аз хурдӣ барои кори чӯпонӣ одат кунондем. Дар вақти хурд буданашон мо онҳоро дар дохили оғил ва ё ферма бо мол мемонем, то ки бо чорво одат кунанд ва посбонии чорворо ба онҳо ёд медиҳем. Ҳозир берун аз кафаи сагҳо хоб мекунанд. Дар як рӯз мо 2-3 километр ҳаракат мекунем. Чорво чӣ қадаре ки баландтар барояд, ҳамон қадар хубтар сер мешавад. Дар рамаи мо гӯсфандони зоти покистонӣ ва ҳисорӣ низ ҳастанд. Ҳамчунин буз, гӯсфандони маҳаллии худамон низ ҳаст. Саршумори он то 30 сар мерасад. Баъди 4 моҳи айлоқдорӣ, вақте ки ба ҳамвориҳо мефароем, аз соҳибони чорво ҳаққи хидмати худамонро мегирем. Мо дар чарондани моли майда албатта ба мушкилиҳои зиёд дучор мешавем. Боришоти зиёд ҳам ба мо зарар мерасонад. Чӯпонон аслан бо оилаҳои хеш рамабонӣ мекунанд. Ҷавонписаракон низ дар айлоқ ба падаронашон кӯмак мерасонанд. Дар миёни рама чорвои хурд бисёранд. Ду бузаки сафед ба ҷавонписаракони инҷоӣ одат кардаанд. Худашон писараконро дунболагирӣ карда, нонпораҳоро аз дасти онҳо мехӯранд. Имсол, худоро шукр, то ҳол ман гург надидаам, аммо ҳамасола зарари гургон ба мо мерасид. Дар як ҳуҷум 4-5 сар моли майдаро мехӯранд ё ман бехабар аз ман медузданд. Агар галлаи гург 6-7 бошад, дар як ҳамла 6-7 молро медоранд. Дар ин ҳолат калаи моли аз ҳуҷуми гург ҳаромшударо ба соҳиби мол мефиристем, то нишонаҳои воқеаш бошад. Ҳолатҳое ҳам мешавад, ки санг аз кӯҳҳо мелағзад ва ё дар боришоти зиёди моли майда пои ёрони худро мешиканад. Хушбахтона, усулҳои шикастабандиро медонем, ки мол боз ба по мехезад. Давлатназар аз 18-солагӣ ҳамроҳи падараш чӯпонӣ мекард. Ҳам бобокалон ва ҳам падар чӯпонҳои ботаҷриба буданд. Қаблан чӯпонӣ хатарҳои зиёд дошт ва ҳоло ҳам мушкил аст, аммо таҷрибаҳои падари Солорро то ҳанӯз дар чарогоҳ истифода мебарад. Сол борон буду барф буд, барои аз ман қариб 100 сар мурдам. Инҷо ба як шаба, як шаба 100 сар мурд, як шаба. Ин давлати мо тараққӣ кард, ама кор ҳозир метавонад барои як илоҷ кунад, ки амин ҷо барои як қӯшхона, як кашара кардан лозим аст. Оне ин чӣ хел ин гург амин ҷо бисёр аст. Бечораҳо шаб хоб намекунанд. Стагӣ гург дар дарун мол мепарад. Чӯпонҳои Солор, агар саломатиашон имконат диҳад, бо чӯпонҳои нисбатан ҷавон ҳамроҳ мешаванд, то ки ҳангоми сар задани хатарҳо машварат диҳанд, зеро таҷрибаҳои бои онҳо аз донистани олами растаниҳо ва пешгӯии боду ҳаво, донистани риояи қоидаҳои анъанавӣ як олами дигаре аст, ки ҳамеша чӯпонон ба он ниёз доранд. Ин манам чӯпон бачаи найнавоз, эй бо навои най кунам розу ниёз. Ин манам чӯпон бачаи найнавоз, ай бо навои най кунам розу ниёз. Ай рои ман дуру дароз асту дароз, рои ман дуру дароз асту дароз. Ай худованди карими бениёз, ай худованди карими бениёз. Ай рای من از دختر شغنان زمین، دختر شغنان زمین است نازنین. ای یار من از دختر شغنان زمین، دختر شغنان زمینت نازنی ای جانا دلم بسته بگه سوی هو ای میچرانم میچرانم رمرا. Нина ва Роза хешдухтаранд, яке 14-сола ва дигаре 13-сола мебошанд, ки дар корҳои девлоғ ба волидонашон кӯмак мерасонанд. Акнун аз оғилхонаи сангин гӯсолаҳоро ба дашту даман мебаранд, то ки рамаро дар дашти сералаф ва сергиёҳ чаронанд. Аҷоиб, аз як оғилхонаи хурд шумораи зиёди чорво ба берун мебарояд. Ин мавсими тобистонро низ дар ҳамин ҷо мегузаронанд. Умуман қариб ҳамаи тобистони онҳо бо нигоҳубинии рама мегузарад. Ин дафъа нигоҳубинии гӯсолаҳо бар дӯши онҳост. Онҳо аз остони чарогоҳи мавсимӣ дур намераванд. Таи 20 рӯз аст, ки гӯсолаҳоро ба ин ҷо меоранд. Роҳравон шеър мехонанд ва байтбарак мекунанд. То чаридани чорво худ низ ба бозиҳо машғул мешаванд. Бозии хонача яке аз бозиҳои духтаронаи тоҷикон аст, ки дар ҳар минтақа онро ба таври худ бозӣ мекунанд. Мадина Саидшоева, муаллифи филм, низ ба бозии онҳо бо ҳаваси зиёди хотирот аз кӯдакӣ ҳамроҳ мешавад. Рама акнун сер шуд. Чанде аз бошандагони рама ба бозӣ медароянд. Гӯсолаҳо дар дашти кушод мепаранду меҷаҳанду медаванд, ки тамошои он хеле ҷолиб аст. Ҳамин гуна рӯзҳои тобистонаи Нина ва Роза канори дашту даман бо бозиву рақс ва нигоҳубинии рама мегузаранд. Рамаи бузу гӯсфандон пас аз чаридан дар кӯҳ камар ба ҳудуди Девлоқ расид. Акнун занон ба дӯшидани бузону гӯсфандон медароянд. Аслан танҳо говро субҳу шом медӯшанд, аммо моли майдаро танҳо баъди баргашт аз чарогоҳ медӯшанд. Ин кори мушкил нест, аммо дӯшидани буз аз гӯсфанд он қадар фарқ надошта бошад ҳам, вале гӯсфандони қайсарро дӯшидан мушкил аст. Асосан дар ел девлоқдорон моли майдаро дар як рӯз як бор медӯшанд. Дӯшидани моли майда аз соати 2 оғоз меёбад. Мо 100 сар моли майда дорем. Ҳар рӯз нисфи рӯзӣ якҷоя молро медӯшем. Шири моли майда нисбат ба чорвои калони шохдор равғани зиёдтар дорад. Аз шири моли майда мо пай, ҷурғот, мост мекунем. Мо шири моли майдаро дар алоҳидагӣ нигоҳ медорем. Дар як рӯз 70 литр шир мешавад. Дӯшидан 3 соат давом мекунад. Чӣ хеле ки мо аз шири гов маҳсулот тайёр мекунем, ҳамон хели дигар ҳам аз шири моли майда. Ҳамаи ширҳоро дар яхдонҳои муваққатӣ ҷой медиҳанд. Яхдонхона аз сангҳои калон сохта шуда, дар даруни он зарфҳо ва дегҳои калони пур аз шир нигоҳубинӣ мешавад. Ташвишҳои занон дар ҳудуди Девлоқ кам нестанд. Истеҳсолкунандагони маҳсулоти ширӣ маҳз занону духтарон мебошанд. Дар миёни онҳо Хазонбегим хеле зани кордон ва соҳибмалака буда, қариб ки тамоми маҳсулоти шириро омода карда метавонанд ва дигар занон ҳамеша барояш кӯмак мекунанд. Ҳар рӯз барои мо истеҳсоли ягон намуди маҳсулоти шириро нишон медод. Ҳамчунин маҳсулоти шириро тавассути асбобҳои бобогӣ омода мекард. Ба қавли ӯ, тариқи ин гуна дастгоҳҳо маҳсулот бомазза ва аз ҷиҳати экологӣ тоза истеҳсол мешавад. Акнун чархдеги қадимаро барои истеҳсоли дуғу маска истифода мебарад. Чархдеге ки умри як асра дорад, дар девор насб шудааст ва барои кашидани дуғу маска осон аст. Барои омодасозии дуғ Хазонбегим аз дишаб ҷурғот хобонда буд. Пай ва ё ҷурғотро гирифта дохили ҳамин чархдеги чӯбин мерезем. Муддати 30 дақиқа ана ҳамин хел ин чархро тоб медиҳем ва баъд аз 30 ё 40 дақиқа маска мебарояд. Агар дуғ хунук бошад, оби гармро илова мекунем ва агар гарм бошад, оби хунукро илова карда, баъд равған мебарояд. Равғанро бароварда, аввал онро дар оби хунук мешӯем, баъд дар зарфи калони оҳанин ҷамъ мекунем. Ин зарфи чӯбин аз давраҳои қадим дар чунин шакл барои элдорон сохта шудааст. Ин чӯби калону дароз нимзорг ном дорад, ки чанд найча дорад ва ин найчаҳо равғанро аз дуғ ҷудо мекунанд. Тасма ё банд барои кашидани ин чӯби калон кӯмак мекунад. Аллакай дуғи мо омода шуд, равған баромад. Чакаи тоҷикӣ ҷурғотӣ ва дуғӣ мешавад. Чака муҳлати муайяни нигоҳубиниро дорад. Агар аз муҳлат гузарад, аз он қурут тайёр мекунанд. Маззаи қурутҳои айлоқӣ аз қурутҳои деҳотӣ ба куллӣ фарқ мекунад. Хазонбегим дар ҷараёни омодасозии қурут малакаҳои аҷиберо касб кардааст ва ба дигар ҷавонзанон тарзи омода кардани онро ҳам меомӯзад, то ки ин гуна маҳсулотҳои анъанавӣ аз миён нараванд. Мо дуғро гирифта дар халтаҳои матогӣ мерезем. Халтаро овезон мекунем, то об ҳама барояд. Муддати 2 рӯз дуғ дар халта монда, аз он аллакай чакка омода мешавад. Занони ёварӣ, ки ба Хазонбегим кӯмак мекунанд, ҳамчунин аз асосҳои истеҳсолкунии маҳсулоти ширӣ зиёд омӯхтаанд. Ин ҷавонзан ба ин ҷо бо кӯдаки семоҳаи худ омадааст ва аз кӯмак ба кори айлоқдорон дурӣ намеҷӯяд. Айни ҳол кӯдакашро дар гаҳвора хобонда, худаш қурут омода мекунад. Қурути ҷурғотии рӯи сангӣ аз замонҳои хеле қадим ба мо мерос мондааст ва онро боз қурути айлоқӣ ҳам ном мебаранд, ки имрӯзҳо муштариёни худро пайдо мекунад ва харидораш ҳам бештар шудааст. Мехоҳем фаҳмидан, ки чаро шумо қурута болои санг хушк мекунед? Болои санг меёрем, хушкаш мекунем, баъд бо ҷамъ мекунем, бо дар ҷош мега, ами ки бо дигараша меорем, ами ки мекунем, бо ҷамъ мекунем. Чаро маҳз дар ҳамин шакли хушк мекунед? Тезтар қоқша, ҳамин шакли тезтар мешавад. Ҳамин калон ки бошад, дер бо мешавад. Чени кафи дастатонро қоқ мекунед? И барои чӣ фоида дорад ҳамин қурут? Барои ташнагӣ истифода мебарам, барои қурутоб истифода мекунам, ки ҳарчи мешавад истифода мебарам. Рӯзи дигар Хазонбегим барои мо тарзи аз равғани маска омода кардани равғани зардро нишон дод, ки аслан мардуми тоҷик барои таомҳои субҳхона аз он истифода мебаранд, ба мисли ширчой, ширбиринҷ, ширбат ва дигар таомҳои миллӣ. Ин гуна равған то мавсими зимистон сифати тозагии хешро нигоҳ медорад. بخورت زور مشمالک چوشلای یپنتیرین یوتاکوبینت اجنک لای لای لای. Шомгоҳон занони инҷоӣ барои ресидани ресмонҳои пашмӣ аз чалакҳои чӯбии қадима истифода мебаранд. Ресмон омода карда, баъдан вақти зимистон ба бофтани ҷурубҳои помирӣ машғул мешаванд. رنج دهقان از گندم، فیض دوران از گندم، میپرستم نان گندم، خوشه های دان گندم، خوشه های دان گندم. در بهارا میکشن سر، خوشهش چنوگ اختر، میپرستم نان گندم، خوشه های دان گندم، میپرستم نان گندم، خوشه های دان گندم. Хазонбегим дар омода кардани маҳсулоти ширӣ агар гӯем, ки устоди касбӣ аст, пас иштибоҳ нахоҳем кард. Аз шири ғундошта ҷурғоту мост, панир, қаймоқро ба сифати олӣ дар заминаи талаботҳои этноэкологӣ омода мекунад. Таи 10 рӯзе, ки дар ин чарогоҳҳои мавсимӣ ҳузур доштем, Хазонбегим ҳар рӯз як малакаи хешро нишон медод. Акнун қаймоқро дар дастгоҳҳои навтарин омода мекунад. Ҳозир мо ширро дар эспиратор илова карда, қаймоқ мебарорем. Аз 5 сатил шире, ки субҳи дӯшидам, аз он қаймоқ ҳосил мекунем. Ҳамин сатили оҳанини мо то 10 литр шир мебардорад. Баъди як соат мо аллакай корамонро ба охир мерасонем. Ин эспиратори замонавӣ аз ду найча иборат аст. Аз як найчаи он шир, аз найчаи дигар қаймоқ мебарояд. Ширро мо аввал гарм карда, баъд ба кори худ шурӯъ мекунем. Қаймоқи мо аллакай омода шуд. Инро ҳозир дар зарфи калонтар мерезем ва дар даруни ҷӯйбор мемонем. Дар ҷои хунук барои ин мемонем, ки то ях кунад. Муаллифи филм Мадина Сейшоева, ки дар ҷараёни омода кардани маҳсулотҳои ширӣ иштирок дошт, дар ин рӯзҳои таҳияи филм боз барои худ як касби дигар омӯхт. Аз Хазонбегим Қаландаршоева тарзи омода кардани маскаи қаймоқиро ёд гирифт. Ино қаймоқа дуруст дар ҳавои хунук нигоҳ доранд, то ки камакак сахт шавад. Қаймоқ мо ҳозир маска омода мекунам. Ина бо чунин тарз омода мекунам. Ман худам бори аввалам хеле аз қаймоқ маскаро омода мекунем. Ҳозир мебинем, ки чӣ ҳосил мешавад. Ана баъди 3 дақиқа аллакай маска пайдо шуд, яъне ҳамин об аз қаймоқ ҷудо шуд. Бо амин айлоқдорон хӯрока мепазанд. Бештари айлоқдорон дар ҳудуди Помир, дар ҳудуди Бадахшон ана аз ҳамин намуди равған барои худ хӯрок тайёр мекунанд, омода мекунанд. Равған омода шуд. Ина ҳозир оиди ҳамин об. Аз ҳамин об дар айлоқ, фақат дар айлоқ, айлоқзанон барои, яъне аҳли ҳоилаи худ ҳалвои турш, бо забони шоғнонӣ туфбакбатро омода месозанд. Мо бояд болои равған ана ҳамин хеле рамзи офтобро кашем. Барои чӣ рамзи офтоб? Яъне ҳама вақт дар сардии ҳавои айлоқ ино гармии офтобро интизоранд. Ҷамъоварии растаниҳои шифобахш ва интихоби растаниҳо барои табобати инсон ва чорво яке аз шуғлҳои доимии девлохдорон аст. Онҳо дар ҳудуди Девлох растаниҳоро интихобан ҷамъоварӣ мекунанд, онро даста баста барои хушк кардан болои сангҳо мегузоранд ва баъд дар халтаҳо ҷамъоварӣ мекунанд. Шинохтани буттаҳо хеле мушкил аст, аммо онро гиёҳшинос ҳам ҷамъ мекунад ва ҳам дар Девлох аз он ғизо, дору ва шарбат омода мекунад. Ин золотой корень барои ҳамин дарди желудка, гастрит аст, гастрит. Ина мегиранд, баъд дар спид далалаш мекунанд, 1 литр спид, баъд дам мезананд, 4-5 рӯз дар ягон торикӣ мемонанд, баъд мегиранд, ҳар саҳарӣ як қошуқ. Ино духтур гуфту, табиб гуфту. Ҳамин кашевира, пудинаи кӯҳӣ, пудинаи кӯҳӣ, ин барои аппендитси мегӯянд, аппендитси, барои ҳамин даво. Пудинаи кӯҳӣ ин барои давление, давление баланд бошад, ҳамин як пиёла чой чӣ мекунӣ, давление паст мекунад. Номаш маъмурӣ, маъмурӣ. Инам барои давление чи аст. Ҳезумҷамъкунӣ низ яке аз шуғлиҳоест, ки бояд ҷавонписарони ел онро ба ҷо оранд. Ҳезум ҳамарӯза барои пухтани ширу таом лозим мешавад. Аз ин рӯ бештар ҳезумҳои буттагиро аз дашту кӯҳҳо ҷамъ мекунанд. Дар ин ҷо дарахтони баланд қариб ки намерӯянд. Танҳо растаниҳои буттагӣ мерӯянд, ки ҷамъоварӣ ва хушк кардани он осон буда, ба пушт бор кардан ва бардоштанаш ҳам сабук аст. Елдорон пеш аз оне ки тарки ҳар як чарогоҳ кунанд, аввал ҳама соҳибони чорворо бо байтор даъват мекунанд ва марҳилаи эмкуниро мегузаронанд. Пас аз ин чорво як рӯзи дигар ба чарогоҳ бурда намешавад. Ҳамзамон елдорон бошанд, дар ин ҳолат барои сафар ба чарогоҳи дигар омодагӣ мегиранд. Рамаро пеш аз оне ки ба айлоқи Майсара баранд, моро даъват карданд, ки омада марҳилаи эмкуниро гузаронем, зеро ин ҷо ҳаво вазнин аст ва рама дар роҳ метавонад, ки ягон алафи бегона хӯрад ва дорудиҳӣ барои муҳофизати рама кӯмак мекунад. Занон низ барои сафар омодагӣ мебинанд. Аввалан барои тӯшаи сафари девлоқдорон дар деги чӯянии рӯи печи буржуйка нони дегӣ мепазанд. Айлоқдорон дар як чарогоҳ аз 30 то 40 рӯз таваққуф мекунанд ва баъдан ба чарогоҳҳои дигар мераванд. Акнун вақти бурдани рама ба девлохи Майсара фаро расид, ки он аз чарогоҳи Ҷелондӣ ҳам болотар буда, дар баландии то 4300 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. Онҳо ният доранд, ки боз як моҳи дигар ба нигоҳубини рама машғул шаванд ва барои зимистон маҳсулоти ширӣ омода созанд. Мо низ самти ҳаракати хешро ба сӯи ноҳияи Рошқала намудем, то аз яке девлоқҳои бостонӣ дидан намоем. Роҳҳои мушкилгузарро баъди 6 соат убур кардем. Масири роҳ хеле хатарнок буд, аммо хоҳиши расидан ба мавзеи бошишгоҳҳои қадимӣ моро ба сӯи хеш ҷалб мекард. Аслан ин елҳо аз замонҳои қадим мерос монда, сангҳои калонҳаҷми ранги хокӣ зиёданд, ки дар рӯи он навиштаҷотҳои ҳаргунае ба назар мерасанд. Коршиноси риштаи таъриху мардумшиносӣ Аловиддин Шоҳинбеков бар он назар аст, ки навиштаҳои рӯи сангҳо аз замони хеле қадим боқӣ мондааст. Аксарияти ин ҳаксҳо марбут ҳастанд ба чорводорӣ ва марбут аст ба тотемизм. Яъне дар замони пеш, азбаски нахустин сокинони Бадахшон баъд аз ориёё ки сакҳо омаданд, сакҳо ва ориёё аввал ба чорводорӣ машғул буданд ва вобаста ба чорводорӣ онҳо, яъне дар сангҳо нақшҳои бузи кӯҳи, дигар чизҳоро мекашиданд ва орзую омоли худро чӣ мекарданд, инҷо нишон медоданд. Дар Бадахшон петроглифҳо дар бисёр минтақаҳо зиёд дида мешаванд, лекин то ҳанӯз онҳо пурра тадқиқ нашуданд. Ба ҳамин мо ҳозир дар як ҷое фақат дар назди як айлоқе қарор дорем, ки дар он ҷо ана дар фақат як намунаи онҳо дар ҳамин ҷо кашида шуда, ки бостоншиносон исбот кардагианд, ки қадимтарин тасвирҳои рӯи санг ино дар Мурғоб ҳастанд бо номи Грот Шахта, ки 8000 6000 сол пеш дар бар мегирад, ва дар петроглифҳои Лангаркиш аз асри биринҷ, асрҳои миёнаро дар бар мегиранд. Вобаста ба ҳайлоқ расму русумҳои хеле зиёд аст. Масалан, дар китоби тоҷикони водии Хуфи Андреев навишта шудааст, ки то 7 рӯз ба ҳайлоқ баромадани шахсони бегуна мамнӯъ аст ва умуман дар ҳайлоқ бисёр мамнуниятҳое ҳастанд, ки онҳоро бояд риоя мекунанд. Агар риоя намешуданд, масалан, бисёр, яъне вобаста ба тасаввуроти мардум гӯё ки бадбахтӣ меҳорад ва дигар чизҳо, маҳсулоти ширӣ кам мешавад, молу ҳайвони онҳо мемирад ва дигар вобаста ба ин тасаввуротҳо вуҷуд доштанд. Солҳои шӯравӣ дар ин самт маълумотҳои илмӣ ва оммавӣ ниҳоятан кам ба назар мерасад. Китоби асосие, ки олимони имрӯза аз он истифода мебаранд, дар заминаи тадқиқотҳои олими рус Андреев «Тоҷикони водии Хуф» мебошад. Ҳамчунин боз маводи дигаре низ оид ба тарзи зисти айлоқдорони водии Хӯнд мавҷуд аст, ки муаллифони он ҳам русҳо мебошанд. Иморатҳои харобшудаеро дар чарогоҳҳои Тавде мушоҳида кардем, ки ба давраҳои хеле қадим марбут аст. Дар атрофи он бошад, навиштаҳои рӯи сангӣ зиёданд, ки ҳар яке маъноеро дар худ инъикос мекунанд. Мавзеи таърихии мазкур шаҳодат медиҳад, ки дар ин нуқот мардуми чорводор сукунат доштанд ва аз худ ин гуна меросҳоро боқӣ гузоштаанд. Фарҳанги девлохдорони мардуми тоҷик барои аксарият мардумони ҷаҳон ҷолиб аст, аммо то ба ҳол ҷанбаҳои илмӣ, бахусус ҷиҳатҳои таърихӣ ва мардумшиносии он кам таҳқиқ шуда, пушти ин сангҳои безабон ҳазор қиссаҳои дигар аз ёд рафтаанд.